ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. бо шумоям Самандар Умарович. мехоҳам имрӯз дар бораи яке аз бемориҳои роҳҳои пешобдон ба шумо маълумот диҳам. ин беморӣ бо номи бемории систит машҳур мебошад, ки мардуми мову шумо ин бемориро ҳамчун сӯзок мешиносанд. бинобар ин хостам дар бораи сабабҳои пайдошавии ин беморӣ, аломатҳои ин беморӣ ва пешгирӣ ва роҳҳои табобати он яко-як ба шумо маълумот диҳам. дар аввал ба ононе ки ба канали мо обуна шудагӣ нестанд, мехоҳам ба канали мо обуна шаванд ва зангӯларо пахш кунанд, ки аз наворҳои ояндаи мо бехабар намонанд. наворро то охир тамошо кунед, албатта ба худ каме ҳам бошад фоида мегиред. систит ин бемории илтиҳоби девораҳои пешобдон мебошад. ин беморӣ бисёр бемории нороҳаткунанда мебошад. ба ин беморӣ метавонад ҳам зан ва ҳам мард гирифтор шавад. қариб ки 80% занон ин бемориро аз сар гузаронидаанд. чаро? Чунки занон канали пешобдонашон бисёр кӯтоҳ ва кушод мебошад. аз они мардо бошад ин тавр нест. бинобар ин бисёр миқдори ками мардон метавонанд ба ин беморӣ гирифтор шаванд. сабабҳои пайдошавии ин беморӣ. яке аз сабабҳои асосии пайдошавии ин беморӣ микробу бактерияҳо мебошанд. инсоне ки ба гигиени шахсии худ риоя намекунад, метавонад осон ба ин беморӣ гирифтор шавад. микробе ки аз рӯдаи рост ба берун мебарояд, метавонад тариқи осон ба канали пешобдон гузарад ва аз он ҷо ба худи пешобдон барояд. дар ҳолати ба пешобдон баромадан метавонад ба девораҳои пешобдон осеб расонад, яъне метавонад ба илтиҳоби пешобдон оварда расонад, ки дар натиҷа пешобдон фаъолияти кории худро гум мекунад. сабаби дигараш ин алоқаи ҷинсӣ мебошад. ин беморӣ метавонад аз мард ба зан ва аз зан ба мард гузарад. сабаби дигараш бошад ин хунукии зиёд, ё ин ки аз ҳад зиёд даоби хунук даромадан. сабаби дигараш ин стресс, ҳаяҷони зиёд. инсоне ки бисёр ба ҳаяҷон дода мешавад, асабӣ мешавад, иммунитеташ паст мешавад. дар ҳолати иммунитети инсон паст шудан, наметавонад организм бар зидди микробу бактерияҳо мубориза барад. бинобар ин микробе ки дар дохили организм аст, метавонад бисёр осон ба организми мо ҷой пайдо карда дар он ҷо афзоиш кунад. анакнун дар бораи аломатҳои ин беморӣ ба шумо мефаҳмонам. аломатҳои асосии бемории систит ин дарди нороҳаткунанда дар зери ноф мебошад. аломати дигараш бошад ҳангоми пешоб кардан дард пайдо мешавад. дар аввали пешоб ва дар охири пешоб кардан бисёр дарди зиёд дида мешавад. аломати асосии ин беморӣ ин пур нашудани пешобдон аз пешоб аст. инсон ҳисси пешоб куни пайдо мекунад, вале дар ҳолати пешоб хориҷ кардан бисёр миқдори ками пешоб ба берун мебарад. миқдори ками пешоб дар берун ки барад, ин аломати онро дорад ки сабаби онро дорад ки пешобдон аз пешоб пур намешавад. дар ин ҳолат метавонад пешоб бисёр бӯи бад пайдо кунад. анакнун дар бораи табобати ин беморӣ ба шумо мегӯям. духтурон албатта ин бемориро бо роҳи антибиотикҳо табобат мекунанд. ман 2 таблеткаро ба шумо ном мегирам, яке фураданин, дигаре фурагин. ин таблеткаҳо низ ба гурӯҳи антибиотикҳо дохил мешаванд.
инсони бемор метавонад дар як шабонарӯз 2 маротиба баъд аз хӯрок истифода барад. ман дар бораи табобати табиӣ ба шумо каме маълумот медиҳам. яке аз роҳи осони табобати ин беморӣ ин истифода бурдани об. мо бояд дар як шабонарӯз ками кам 1 литр обро истифода барем. албатта об қобилияти куштани микробро надорад, вале метавонад микробу бактерияҳоро аз вуҷуди мо ба берун барад. дар бораи табобати дигари ин беморӣ ба шумо мегӯям. ин бо ёрии клюква. клюква ин меваи доначадор мебошад, ки мо метавонем худашро ё ин ки аз он компот тайёр карда компоташро истифода кунем. ин қобилияти боло бурдани иммунитетро дорад ва намемонад ки микроб дар девораҳои пешобдон наздикӣ карда дар он ҷо афзоиш кунад. албатта на ҳама инсон метавонад инро истифода барад. ман ба беморони илтиҳоби меъда дошта ва захми меъда дошта инро тавсия намекунам, чунки ин метавонад ин бемориҳоро афзоиш диҳад. дар бораи роҳи дигар, ин бо роҳи истифодабари ромашка, шумо метавонед ромашкаро аз тамоми аптекаҳо дастрас кунед. анакнун дар бораи чӣ тавр истифода бурданаш ба шумо мегӯям. роҳи осон ва қулай. ин ромашкаро аз он чой тайёр карда метавонед чояшро ҳамеша истифода кунед. ромашка метавонад ҳам ба меъда вурӯда ва ҳам метавонад узвҳои пешобдони шуморо аз микробу бактерияҳо дур кунад, озод кунад. роҳи пешгирии бемории систит. мо бояд чӣ кор кунем ки ба ин беморӣ гирифтор нашавем? албатта бояд ҳамеша ба гигиенаи шахсии худ риоя кард. ҳангоми риоя накардани гигиенаи шахсӣ, инсони табобатёфта метавонад боз такроран ба ин беморӣ гирифтор шавад. албатта занон бояд тарзи дуруст таҳорат карданро донанд. занон бояд аз пеш ба қафо таҳорат кунанд. ҳангоми аз қафо ба пеш таҳорат кардан, микроб метавонад боз ба дохили пешобдон гузарад ва зан метавонад боз такроран бемор шавад. то ин ҷо мавзӯи мо ба охир мерасад ва аз шумо мехоҳам ба канали мо обуна шавед ва зангӯларо пахш кунед. ба диққататон ташаккур.